Сано бодо ба занҳое, ки марданд, баёзи зиндагиро байти фарданд, ба номардон бидода дарси мардӣ, дами ҳусни заниро кам накарданд. Ту муждаи баҳор, гармибахшандаи қалби дӯстон, модари ғамхору духтари дӯстдор, малҳами ҳамаи дардҳо. Чӣ хуш аст, ки бо зан буданат чунин ҷасуру тавоно, қавииродаю устувор ҳастӣ. Зан бо як даст гаҳвора ва бо дасти дигар сайёраро меҷунбонад. Саида даст сӯи само бурда, ҳам гаҳвора ва ҳам сайёраву ширкати Фаберликро ҷунбонид. Воқеан ҳам, оиди корнамоиҳои Саидаи хушгилу хушдил соатҳо сухан гӯем ҳам каманд, зеро бо қалби пок, нияти нек нақшаҳои бузургашро тавонист ба дунё равшанӣ бахшад, ба дилҳо шодӣ, ба рӯзгор.